Имрӯз дар пойтахти мамлакат зери роҳбарии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷаласаи ҷамъбастӣ бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе доир гардид. Дар кори ҷаласа муовини якум, муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, сардорони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорон ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. Дар оғоз раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа ва тартиби кори онро ба ҳозирин шинос намуд. Иброз доштанд, ки мақсади ҷаласаи имрӯза ин баррасии масъалаҳо вобаста ба вазъи ҷинояткорӣ, таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ, вазъи мубориза бар зидди кирдорҳои коррупсионӣ, истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ ва андешидани чораҳои таъхирнопазир ҷиҳати беҳтар кардани фаъолияти сохторҳои дахлдор ба ҳисоб меравад. Нахуст вобаста ба вазъи ҷинояткорӣ ҳисоботи прокурори шаҳри Душанбе шунида шуд. Раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба прокурори шаҳри Душанбе ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ, бахусус ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ, пешгирии ғайриқонунӣ ғасб намудани замин ва сохтмонҳои худсарона, инчунин ташкили санҷишҳои беасос дастуру супоришҳо доданд. Сипас зимни ҳисоботи раиси суди шаҳри Душанбе мушкилоти соҳа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид намуданд, ки ҳангоми баррасии парвандаҳо судяҳо ба кашолкорӣ роҳ медиҳанд, ки ин ҳолат боиси норозигии шаҳрвандон мегардад ва бояд пеши роҳи ин амалҳо ҳарчи зудтар гирифта шавад. Ҳамчунин зикр гардид, ки нисбати судяҳое ки ба амалҳои ғайриқонунӣ роҳ медиҳанд ва шаъну эътибори судяро паст мезананд, чораандешӣ карда шавад. Дар идомаи ҷаласа вобаста ба фаъолияти милитсия ҳисоботи сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе шунида шуд. Зимни ҳисобот зикр гардид, ки сатҳи ҷинояткорӣ миёни ноболиғон назар ба ҳамин давраи соли гузашта нисбатан камтар ба қайд гирифта шуд. Дар робита ба фаъолияти ин ниҳод раиси шаҳри Душанбе дастур доданд, ки дар самти таъмини амният ва тартиботи ҷамъиятӣ, инчунин пешгирии ҳама гуна ҷинояту ҳуқуқвайронкуниҳо фаъол бошанд. Ҳамзамон таъкид гардид, ки ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои сар задани сӯхтор ва ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиёт корҳоро ҷоннок намуда, дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳиро тақвият бахшанд. Сипас зимни ҳисоботи сардори раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Душанбе раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз зиёд шудани шумораи нафароне ки ба гирифтани таълимоти ғайриқонунии динӣ машғуланд изҳори нигаронӣ намуданд. Қайд карда шуд, ки дар ин давра зиёда аз 80% таълимгирандагонро ҷавонони то 30 сола ташкил медиҳанд, ки ин хеле ташвишовар аст. Ҳамзамон таъкид гардид, ки ҷиҳати пешгирии шомилшавии ҷавонону наврасон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва пешгирии таблиғи фарҳанги бегона чораҳои қатъӣ андешида, корҳои фаҳмондадиҳиро дар ҳама қишри ҷомеа тақвият бахшанд. Зимни ҷаласа ҳамзамон ҳисоботи сардори раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар шаҳри Душанбе шунида шуд. Вобаста ба фаъолияти агентӣ раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қайд намуданд, ки яке аз вазифаҳои асосии мақомот ин пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи амалҳои коррупсионӣ дар ҷомеа ба ҳисоб меравад ва даъват ба амал оварданд, ки корҳоро дар ин самт беш аз пеш тақвият бахшанд. Дар идомаи ҷаласа ҳамчунин ҳисоботи сардори раёсати минтақавии гумрукӣ дар шаҳри Душанбе, раёсати Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Душанбе ва комиссари ҳарбии шаҳри Душанбе шунида шуда, вобаста ба самти фаъолияти онҳо дастуру супоришҳо дода шуд. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид намуданд, ки мавзӯи авҷ гирифтани дигар зуҳуроти номатлуби ҷомеа, ки ба ҳаёт ва саломатӣ, инчунин ахлоқи маънавии шаҳрвандон таъсири манфӣ мерасонанд, нигаронкунанда буда, пешгирии ин ҳолатҳо маҳз аз фаъолияти содиқонаи кормандони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ вобастагии зиёд дорад. Ҳамзамон таъкид гардид, ки ҷиҳати пешгирии содиршавии ҷиноят ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо миёни ҳама қишри ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда, баҳри тоза кардани сафи кормандони сохторҳо аз кадрҳои тасодуфӣ пайваста чораандешӣ намоянд. Дар охир раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳозирин даъват ба амал оварданд, ки баҳри паст кардани сатҳи ҷинояткорӣ ва таъмини амнияту тартиботи ҷамъиятӣ, барои фароҳам овардани фазои орому осоишта тамоми имкониятҳои мавҷударо сафарбар намоянд. Инчунин барои дар сатҳи баланд гузаронидани чорабиниҳои сатҳи давлативу байналмилалӣ дар пеш истода тамоми имконоти мавҷударо сафарбар намоянд. Бо ҳамин ҷаласаи ҷамъбастӣ бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе ба анҷом расид.